салом, Ризогиев ҳастам. Ман медонам ки шумо дарсҳоиро тамошо карда истодаед ки шуморо дар истифодаи компютерҳо ба мисли ман абарқудраттар мекунад. Ва ин мавзӯъ хеле мавзӯи абарқудрат аст, хеле мавзӯи душвор аст ки бисёр аз мутахассисони IT вақте ки ин мавзӯъро мешунаванд, талхаашон мекафад. Networking ё ин ки шабакасозӣ. Ва оғоз мекунем. дар як бозии компютери ки Planescape Torment ном дорад, як душман аст ва онро каламуши крениум мегӯянд. дар танҳоӣ онро куштан хеле осон аст. бале, вақте ки дигар каламушҳо бо ӯ ҳамроҳ мешаванд, онҳо абарқудраттар мешаванд. ҳар як боре ки як каламуши дигар ба онҳо ҳамроҳ мешавад, онҳоро хатарноктар мекунад. билохира ҳамаи онҳо якҷоя шуда дастаи каламушҳоро ташкил медиҳанд. ин онҳоро даҳшатноктарин душман барои қаҳрамони ҳамин бозӣ мекунад. компютерҳо ҳам ҳамин гуна кор мекунанд. баъд аз чархи велосипед, компютерҳо шояд мошинҳои аз ҳама муфид ва афсонавитарине бошанд ки инсоният то ба ҳол офаридааст. онҳо комилан зиндагии моро иваз карданд. қариб дар ҳама соҳаҳо компютерҳо истифода бурда мешаванд. аз ҷустуҷӯи дорӯи нав дар тиб то ба тамошои наварҳои ризо дар YouTube. бале, агар нетворкинг ва шабакасозӣ намебуд, компютерҳо он қадар абарқудрат, машҳур ва муфид намебуданд. компютер худаш як дастгоҳи абарқудратест ки метавонад вазифаҳоеро анҷом диҳад, ки бе компютер он вазифаро анҷом додан душвор аст ва ё ғайриимкон. бале, ҳангоме ки шумо ҳар як компютери сайёраи заминро ба як шабакаи бузурги иртиботӣ пайваст мекунед, чизҳои ҷолибе рӯй медиҳанд. ҳама гулбоғи ба боғ мешавад. шабакае ки эҳтимол шумо бо он бештар ошно ҳастед. инчунин фаҳмиданаш душвортар аст. ин мӯъҷизаи асри 21-ро мо интернет мегӯем. That is called the Internet. ман фикр намекунам ки дар таърихи инсоният чизе вуҷуд дошта бошад ки онро бисёриҳо истифода бурда бошанду одамони кам онро фаҳмида бошанд. ана интернет ҳамон чиз аст. бисёре аз одамон, ҳатто бибикалони ту онро истифода мебарад, вале одамони кам ҳастанд ки дар бораи он маълумот доранд ё ки медонанд ки чӣ тавр интернет кор мекунад. барои фаҳмидани он ки чӣ тавр интернет кор мекунад, шумо бояд аз шабакаҳои оддитарин оғоз кунед ва баъдан ҳамин хел боло равед. мо пурратар ва фаротар дар боби даҳум дар ин бора гап хоҳем зад. ҳоло бошад, биёед ба шабакаи маҳаллӣ нигарем. шояд дар хонаатон шумо аллакай роутер дошта бошед. модем, яхела онро вайфай мегӯянд, вайфаи хона. ана дар ин роутери хонаи шумо шояд ки якчанд дастгоҳҳои дигар пайваст шуда бошанд. телефони бибикалонат, планшети хоҳарат ва ё ки компютери падарат. ана вақте ки ҳама ин дастгоҳҳо дар як роутер пайваст мешаванд, онҳо LAN ва ё ки Local Area Network-ро ташкил медиҳанд. ба забони тоҷикӣ мо онро шабакаи маҳаллӣ мегӯем. гурӯҳи компютерҳо ва ё дигар дастгоҳҳои шабакавие ки дар як макон бо ҳамдигар муошират мекунанд, LAN номида мешавад. LAN ин оддитарин шабакаи компютерист. агар дастгоҳҳо хоҳанд ки бо ҳамдигар дар LAN пайваст шаванд, онҳоро як дастгоҳи дигар ки ном дорад switch пайваст мекунонад. ана ҳамон роутер, модем ва ё ки вайфае ки бачакҳои тоҷнет оварда дар хонаи бибикалонат гузоштанд, дар дохили худаш аллакай свичро дорад. ана сипос ба свич ки ту метавонӣ ягон файлро аз як дастгоҳ ба дастгоҳи дигар ҳамрасонӣ кунӣ ва ё бо дӯстонат дар компютерҳое ки дар интернет қаҳвахона ҳастанд ва дар як LAN қарор доранд, Counter Strike бозӣ кунӣ. ва ё ки дар ҷои корат network printer ва ё ки принтери шабакавӣ дорӣ ва ту метавонӣ ки чизҳоро чоп кунӣ ва дигару дигар. шабакаҳои маҳаллӣ одатан барои ташкил намудани робитаи байни компютерҳои як бино ё корхона созмон дода мешаванд. онҳо баландсуръаттар ҳастанд назар ба интернет. ин гуна шабакаҳо барои дилхоҳ ширкат афсонавӣ ҳастанд. ту дар офиси худат метавонӣ як компютери абарқудратро гузорӣ ки мо онро сервер мегӯем. ҳамаи коргаронат метавонанд ба он сервер ҳуҷҷатҳоро захира кунанд ва дар дилхоҳ вақт дилхоҳ коргар метавонад ба онҳо дастрасӣ пайдо кунад. ана як қадам болотар аз LAN як чиз дигарро WAN мегӯем. ва ё ки Wide Area Network. шабакаи густурда, инро ҳам муассиси ман Зулфиқор тарҷума кардааст. ва ё ки ба забони тоҷикӣ шабакаи минтақавӣ. агар ки компютерҳои маҳалла ва корхонаи шуморо бо компютерҳои маҳалла ва корхонаи мо пайваст кунем, он гоҳ мо ана ҳамин шабакаи густурда ва ё ки WAN-ро ташкил медиҳем. барои мисол, мо офиси IT-омӯзро дар Душанбе месозем ва он аллакай LAN-ро дар худ дорад. мо ба хулоса меоем ки офиси худро дар Хуҷанд ҳам кушоем. ана агар хоҳем ки ҳар дуи LAN-ҳоро дар ду шаҳр пайваст кунем, ба мо лозим аст то WAN бисозем. барои ин корро кардан ба мо роутер, раҳёб ва ё ки модем лозим аст. ана модем бошад, дар свичҳои ҳар ду офис пайваст мешавад ва онҳоро ба ҳамдигар васл мекунад. омадем ба ҷои аз ҳама ҷолиб, зебо ва шавқовараш.
ҳангоме ки шумо якчанд лану ванҳоро бо ҳамдигар мепайвандед ва онҳо бузургтар мешаванд ба мисли ана ҳамон каламуше ки дар аввали навор гуфтам, дар он вақт онҳо ташкил мекунанд интернетро. бале дӯсти онлайнӣ, интернет ин шабака аст, шабакаи ҷаҳоние ки ба инсоният имконият медиҳад то корҳои мӯъҷизавиеро анҷом диҳад. дӯсти онлайнӣ, аз ин дарс ман мехоҳам ки ту якчанд чизҳоро дар хотир гирӣ. ланҳо шабакаҳои маҳаллӣ ҳастанд ва одатан хурд. ванҳо бошад шабакаҳои маҳаллиро бо ҳамдигар мепайванданд. ана интернет, дӯсти меҳрубону азизу афсонавии мо, мӯъҷизаи асри 21, ҳамаи ин шабакаҳоро бо ҳамдигар мепайвандад ва ин ҷаҳонӣ аст. дӯсти азиз, хуш омадӣ ба ҷаҳони шабакасозӣ ва ё ин ки welcome to the networking world. Acabou,